ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯзаи мо якта гови гусаладор ва якта гови буғуз. Суроға, Душанбе, тарафҳои Зарафшон, молҳои Якаи Ҳусейн. Рӯзи ҳамаша маълумоташа метем, якта ба якта гусаладор ай, якта буғуз ай, дандон ҷӯшидан ҳама тарафа маълумоташа метем. Харидори аниқ шуда баъдан занг мезанем. Я бор ҳуи ки аввал як гашти мола тамошо кунам. Масъалаи хӯрдан саломатиёш кафолат қатъи шир шамшири мошоалло ай. 8 литр беғарзи анеми гусалаш бо олимиша мехӯра. Ширдор мола. Гаштаноша бинем бо ҷӯшиданашам нишон метем, дигаршам. Гусалаш адел чикиша гусала ки мошоалло гусала дора. Ай бар хушрӯ тамошо кунед. Бахша иншоалло ки моли сер шир ай. Ана гусалашаш. Мода я? Оноҷи наё. Гусалаш мода. Оли буқа рафтаги нест, а очаш? Не, харидаги намедонам рафта нарафтанаш. Банчач ҷӯшиданаш я бор чӣ ки? Гусалаш алам ки? Не, қафоша я бор хушрӯ тамошо кунед иншоалло ки як хонара обод мекунад 100%. 8 литр шир ба дили пу. Ҳамсоёқати мехӯрад иншоалло. Шукаш. Ванаи ҷӯшиданоша буташ осонҷиши аҳамияти. Таи дигаш. 100%. Ҳам қабул ака. Ман чочоша я бора пеш хушрӯ нигоҳ кунед дарози хушрӯ. Чочош беҳад фасони хушрӯ ай. Я дандонша бинем. Осонҷуширам осонҷушаданша ки. Анаи дандоноша бародаро. Хитон мебинем хулосатон мебарем. Тамом қабул. Ака нархош. Масъалаи нархиш 21500 сомон. Муомила даставка. Муомила даставка. Тамом қабул. Мегзарем гови буғуз. Буғуза ҳай ку як гаш аввал тамошо кунад. Беҳад синаи фасони хушрӯ мекунад. Синаи фасон дора бо говам гови бақувват паҳм иншоалло ки рост гаша мешавад. Син солшам ози бо дандоноша мебинем. Мошоалло сина бори фасон мекунад. Моли калони базебай. ҳама тарафа тамошо кунед. Хӯрдан саломатӣ ҳама тарафа 100%. Дил пури ай барои хӯрдан саломатиш чочош ободиш ҳамаш фасони хушрӯ ай. Анаи аҳлишай немародаро. ақиби синаша бас 100%. Мана нигоҳ кунед вале иншоалло хеле синаи калон зур мекунад. Ака нархаш? Нархиш 26500 муомилаву даставка дарошта иншоалло ами ягон 10 рӯз пас худо хоҳ мезояй. Синаи пур кара омадагай муомилаву даставка дора 26500 чана мегирем. Мана касе гирифт барака ёва. Нархора маълумотоша ҳама тарафа маълумотора додагӣ. Харидори аниқ ҳаракат кунем. Мана якта буғуз, якта гусаладор, моли хуб, сер шир. Касе гирифт барака ёва. Ҳамада барори кор саломат бошед.